дар шаҳри душанбе музокироти мақомоти тоҷик ва қирғиз дар масъалаи таъину аломатгузории марз баргузор шудааст. дафтари матбуоти сарвазири қирғизистон гуфтааст ки гурӯҳи кории топографии ду кишвар аз 25 то 30 октябр дар масъалаи мушаххас кардани марзи давлатӣ дар душанбе бо ҳам музокира анҷом доданд. ин вохӯрӣ пас аз назари баҳсбарангези Содир Ҷаборов, президенти Қирғизистон, дар масъалаи марз баргузор шудааст. Содир Ҷаборов рӯзи 23 октябр дар як нишасти матбуотӣ гуфта буд ки гӯё ба Тоҷикистон пешниҳод кардааст ки мурғобро баргардонед. ин назари ӯ дар Тоҷикистон сару садо ба по кард ва даъвои ӯро бебунёд унвон намуданд. баъдан дафтари матбуотии ӯ изҳорот дод ки суханҳои Ҷаборов дар масъалаи марз таҳриф шуданд. мақомоти Тоҷикистон ва Қирғизистон ҷузъиёти музокироти охирро тавзеҳ надоданд. мақомоти қирғиз танҳо гуфтанд ки вохӯрӣ дар рӯҳияи дӯстона баргузор шуд. ду ҷониб ба тавофуқ расиданд ки вохӯрии оянда дар Бишкек сурат мегирад. пас аз задухӯрди хунин дар охири моҳи апрел дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон мақомоти ду кишвар борҳо бо ҳам вохӯрӣ анҷом доданд ва созишномаҳое миёни ҳам ба имзо расонданд. Тоҷикистон ҳеҷ ҷузъиёте дар бораи ин вохӯриҳо намедиҳад, вале моҳи июл мақомоти қирғиз гуфтанд ки дар се вохӯрӣ дар масъалаи аломатгузорӣ 40 километри марз ба мувофиқа расиданд.